видеообращени сахти ман ба мардуми Люблино ҳаст, ба мардуми Садоводу Фудсити ҳаст, ба шахсое ки магазини Планета Одеждаи ҳамин хеле дорам. Ассалому алайкум, гӯш кинед, эй мардуми савдогар, чӣ гуфтаниям? Ана ҳамин борое ки дедаесуди Шеринар аз як бародар меояд ки дар ҳаҷми намедунам 7 миллион 5 миллион бори магазин аст, яъне ки оборудовани магазин. ин чиza савдогаро мефаҳманд. ҳамин оборудовани магазини бародарои азиз чи аст? барои шумо ба нархи арзон дар ҳаҷми 2000 квадрат ё 1000 квадрат тамоми мулияж оҳан тахтау пол ҳама чиз ҳастад. ҳамин бародари мо дастурошна фурӯхтани шай. баъд як чиз фаромӯш накунед ки ба мошинам алиш мекунам, ба хунарам алиш мекунам, ба заминам, ба ягон бартерам, ба тамоми чиз ҳамин бороро алиш мекунам. шаҳр нест ки сум дошта бошед. ба хотир занг бизанед, бихоҳӣ дар Тоҷикистон заминеш битӣ, бихоҳӣ дар Тоҷикистон мошинеш битӣ, дар Москва мошинеш битӣ, ягон материал шояд як бачаҳои Люблино ягон бори хуб дорӣ, бугӯ бор бигивинем чизо бигӣ, мақсад материалро бигирӣ, занг бизанед. масъала қарз метавонӣ намете, хулоса ҳама суҳбат қати ба ин масъаларо ҳам суҳбат қати худаш кунед. ҳам забонро мепечад бахшиш. аллоҳ нигаҳбонтон дӯстони азиз, ҳаматон ба хотири Аллоҳ медорам. ассалому алайкум.